дӯстои азиз, оштупаи тоҷикӣ, таваққи тоҷикӣ дар қурутобхонаи Исмоил Тоҷик нигоҳ кунед. Дараш ҳамин олучаву нахд, нахд, олуча, занҷабил, гӯшт, нинам гӯштай, нини гӯштай, дурушта гӯшта майда майда кирган, кавти павти, ҳамин тоза тоҷикӣ да. Кадоме ки ҳамин авқотҳои миллиро хӯрданаи оштупа, марҳамат кунем биёед. Мими як порсай, боварӣ дорам ҳамин як порша мехӯри, хумори чандсолаи оштупат ҷудо мешавад. ин занҷабилои дуруша бинед ки ҳамин занҷабил ҳам занҷабили безебае ки як тиша мехӯри раҳ гарди дига намефурота, тамоми ҷота сӯхта мегирад. алло нигаҳбонтон биёед бародаро. адресои мо Санкт Петербург, метро Приморский, қурутобхонаи Исмоил. оштупа як порсаш 300 рубл.